рейсмон отменить шуд. Рейсимон рейси Ямал 747 буд. Бояд дина соати 10:05 мепарид. Мора гирифтан дар як гостиница овардан, ҷо кардан, на ягон авход, на ягон чи дигар, ҳичи нест, намедонем чӣ кор кунем. Ба компания занг мезанем, мегӯянд ки мо намедонем, ин ҳисоби правительствои шумо ҳам мегӯянд. Баъд консулствода занг задем, айдина боз занг мезанем, ҳички телефони моро намебардорад, намедонем ба ки муроҷиат кунем. Илтимос ҳамин вазъияти моро дида буроен, я хулосада биёен, илтимос мо ҳамин бирем акудари бо чанд рӯз дигар дар ин ҷо мегардем. Раҳмат. Акай каромад, илтимос ба шумо мехоҳем ҳамин масъалаи моро ҳал кунед. Акай каромад, илтимос, акай каромад, илтимос муроҷиат кунед. Акай каромад. Ягон чиёрдан нестай, мегӯям ки президент иҷозат надода сай нафаҳмидем президент мо худаш намехоҳам мо айни ҷавонӣ ҳеҷ қадар ягон чизай Салом алейкум. Ина амак ина хай бибинед ина авҳолора. Ина апашка бемор дар ин амҷа. Ина 2 рӯз шида ховай. Ина 2 рӯз шида ховай дар ин амҷа. Ягон кас нигоҳ намекунад она. Ина ози ҳама каса ин амҷада ховен. 2 рӯз шида ягон кас хой намекунад. Ина ҳомиладора, ина худаш бо гав мезана, ина гав зана, худад як сухан кӯ. Ина ҳомиладора дар ин амҷа чия фаҳмиад аха? Фаҳмиад ки? Оз ина сунонка мо. Фаҳина комната, ина нигоҳ ка, комнатада ҳама ховад. Ҳама ин амҷада ховад. Ина ҳама каса ина ховад. Ина афам худаш ина нигоҳ ка чӣ руса, ина авҳолшон дар ягон хоҳи туғрӣ намегирад. Ина ҳеҷ кес суроғам намекунад. Ягон кас. Ина ай саати 3-4 ин ҳами ҷӯш дигар ин ҳами нигоҳ кунад. Мурдем гишнаги да тага. Ин ҳами 2 рӯза ин амҷада ховем. Даргирам. Ина 2 рӯз шида ин амҷада ховем. Ягон кас суроғ намекунад ки зиндаед, мурдаед ина. Ина нигоҳ ки ҳама каса ин амҷада хова. Ягон кас нигоҳ намекунад. Ина иҷа салои ягута овардиган ягон чи 2-3 рӯз шида ягон кас ягон чи додигӣ нестад. Хай ҷамъ амад. биё амад ҷамъ шед бачо. хонаҳои зура ҷон натед. ин хеле як шур биёбон. Ка кадом аз нака дуруда бо. ҳама гап мезана. ӯ духтар гап зад. ҳама гап мезана, ба мусафир гап мезана. ҳамди ман гап мезанам, мусафир гап мезана. ва амира я номер дорам, ҳамда роӣ мекунем. биёин ҳама як ҷода бестем бачо. ин ҳамҷада бестем ҳама.